салому алейкум дӯстони азиз, умедворам сиҳати саломат ҳастем. Бародаро, мо интернет-магазини худмона кушода кардем. Интернет-магазини мо ҳамаи намуд аппарат, ҳамаи намуд асбоба ёфта метавонед. Хубиш дар чие ки доставкаи бесплатна ва бо нархи арзон. Силкаи телеграм дар комментария закрепит кардаги медонем, харидорӣ мекунем ва бо нархи арзон доставкаи бесплатна равонтон мекунем. Боқи сарбаланд хонаобод бошед. салому алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳама каса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписа кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжайте регистрацию на рейс 201, летающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алейкум дӯстон, авиакассияи Али Қории боваринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. бетанаффус 24 соат дар хизмати мо шумост. чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакасса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯшии мо Opel Astra F каравани простой аст, ки соли баромадаш 1996 солай. объем мотораш 1.6, коробкаш механика, сӯзишвораш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нархи мошин 31 000 сомонӣ, дискҳои простой. хулоса мошин боз камтар савдо мешавад. номерои ватсапаш мондагиаи 24 соат занг бизанед. иншоалло ки дар алоқа ҳастай. маълумоти бештарашро метавонед аз худи соҳибаш пурсон шавед. ва мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, караван аст, солиш 96 сол, объем мотораш 1.6, коробка механика, сӯзишвораш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. краска талаб нест, 4 балони нав ва краскаш хубай. нархаш 32 000 сомониш мега, боз муомилат дорад. телефонҳо барои тамос 909 22 36 86 номерҳои дастишанд. дӯстон, хулоса мошин дар ҳолати хуби техникӣ ай. марҳамат, занг мезанед, маълумоти бештарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, сеюмин мошини фурӯшӣ мо каравани простой аст, ки соли баромадаш 1994, объем мотораш 1.6, коробкаш механикай, сӯзишвораш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салон тоза, краска талаб нест. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Истароша. нархи мошин 33 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, занг мезанед. номерҳо дар рӯи экран 926 44 11 41. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. бардор маълумоти бештарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо ягон чиз барои фурӯш ва реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира ё ки ягон техника, ягон аппарат дошта бошед, номерҳои ватсапи дар аввали видео мондаги метавонед муроҷиат кунед. ва чорумин мошини фурӯшӣ мо, дӯстони азиз, Opel каравани простой аст, ки соли баромадаш 1997, объем мотораш 1.6, коробка передачи механикай, 4 балони нав ва краска талаб нест. хулоса 4 дискҳои простой.
мошин мега дар ҳолати миёна қарор дорад. Нархи мошин 25000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 006 006 06 27 67. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародаро, маълумоти анитарашро аз худашон дастрас кунед. мегузарем ба панҷумин каравани фурӯшӣ. Дӯстони азиз, каравани навбатӣ мо соли баромадаш 1997 объем мотораш 1.6, коробка передачи механикай, хулоса канцлерни ях кор мекунад, 4 баллони нав, дискоҳои прасто, яксола ҳуҷҷат дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, касоне ки мақсад караван хар бошед, ба ҳамин бародар занг бизанед. Телефонҳо барои тамос 009 77 12 70. занг бизанед дӯстон, маълумоти анитарашро аз худи суҳбат дастрас кунед. дӯстон ази касоне ки мехоҳанд ки сарҳади Қазоқистон гузарад, пас мо ба шумо як ширкати боварнок тавсия медиҳем. Ширкати Сабр Экспресс мебошад ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. одамҳояшро аз Москва ба Московскои област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда ва документҳояшро тахт карда боз ба ҷои зистатон гирифтан меёд. бародаро, марҳамат муроҷиат кунед. ширкати Сабр Экспресс дар хизмати мову шумост. мегузарем ба шашумин каравани фурӯшӣ. дӯстони азиз, каравани навбатии мо солаш 1996 содаи. объем мотораш 1.6, коробка механикаи, сӯзишфурӯш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. нархаш 26000 сомонӣ, 4 калпаки нав. ва дӯстон, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. телефонҳо барои тамос 558 66 89 89. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародаро, маълумоти анитари мошинро аз худи суҳбат пурсон шавед. ва дӯстони азиз, ягон чи мақсад ки дар кортон бошад, мошин, хона, замин, чӣ хеле ки мошин дар кортон бошад, ҳатман дар комментария нависед. иншоалло ки мо ҳаракат мекунем дар навори оянда ҳатман пешкаши шумо мегардонем. мегузарем ба ҳафтумин каравани фурӯшӣ. дӯстони азиз, каравани навбатии мо соли баромадаш 1997 солай. объем мотораш 1.6, коробка механикаи, сӯзишфурӯш бензини газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотор, коробка, ходовош ҳамаш созад. нархша дӯстони азиз 29000 сомонӣ мега. хулоса камтар савдо мешавад, фавран фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 209 02 22 27. ва ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти анитарашро аз худашон дастрас кунед. ҳаштумин каравани фурӯшӣ мо, дӯстони азиз, соли баромадаш 1992 солай. объем мотораш 1.6, коробка механикаи, сӯзишфурӯш бензини газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 18000 сомонӣ. хулоса 4 калпак дорад. номерҳои транзит. мошин краска талаб аст, аҷзо заводӣ мешавад. нархаш 18000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 014 85 79 79. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед, маълумоти анитарашро аз худи суҳбат дастрас кунед. дӯстони азиз, нуҳумин каравани фурӯшӣ мо, каравани прастои краскаш сафед, соли баромадаш 1992 сол. объем мотораш 1.6, коробкаш механикаи, сӯзишфурӯш танҳо газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. дискоҳои прастои, хулоса мошин краска талабай. нархша 17000 сомон мега. нархи охириша, мақсад ки дигар арзон намешавад, аҷзо заводид мешавад. мақсад ки мошин дар ҳолати хубай, просто краска талабай. нархаш 17000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 987 087 0000. занг бизанед дӯстон, маълумоти анитарашро аз худашон дастрас кунед.
ва дӯстони азиз даҳумин каравани фурӯши мо солаш 1991 солаи абҷо мотораш 1.4 коробка механикаи сӯзишвараш бензини газ мошин 4та баллони нав краска талаб нестай хулоса мошин аз ҷо заводид мешавад срочна фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ 4та калпакам дорад мошин аз ҷо заводид мешавад дӯстон дар ҳолати хубай номерҳош мондагӣ зай мезанед бародарон маълумоти аниқтарини мошинро аз худи соҳиба дастрас кунед худованд нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз раҳмати калон барои дастгирӣ доданд аз дастгирӣ ҳар якшон миннатдор ҳастам дастгириро фаромӯш накунед дастгирии шумо пешраи мост касоне ки масъала меҳмон ҳастанд лайкҳоро бизанед дар паноҳи алло бошед дастгирии шумо пешраи мост худо нигаҳбон